Салом алейкум сарам. Алейкум ассалом. Ман масҷиди ин маҳалларо меҷӯям. Масҷид? Масҷид дуртар мондам, амакҷон, дар дигар тараф. Агар намоз хонданӣ бошӣ, вақт гузашт. Ман намозамро хондам. Худо қабул кунад. Ташаккур. Ман имомам. Маро аз муфтиёт инҷо таъин карданд. Ширкати Софсавдо доруҳоеро пешниҳод мекунад, ки барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, барои бемории псориаз ё ба қувват кардани мардонагӣ ё бемории пӯст ва инчунин доруҳоеро бо намуди капсула ва равғане, ки ба садҳо дард даво дорад, пешниҳод менамояд. Барои фарбеҳ ё хароб шудан доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои Софсавдо ба шумо ҳатман кӯмак мерасонад. Бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Саҳифаи мо дар TikTok софсавдо.tjk. Агар аз номи Нурангез филм муроҷиат намоед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Бубахшед, амакҷон, ман ҳам нафаҳмидам. Ба ин ҷо таъин шудам, гуфта шумо чиро дар назар доред? Ягон ҷои нофаҳмияш нест. Ман имом ҳастам. Ба масҷиди инҷо нав таъин шудам. Шумо масҷидро медонед ё намедонед? Масҷид? Дар масҷид чӣ кор мекунед? Субҳоналлоҳ. Ман имом мегӯям, ба масҷид меравам. Ту мегӯӣ, ки инҷо чӣ кор мекунӣ? Агар дар куҷо буданашро донӣ, бигӯ, медонам. Агар надонӣ, вақти маро беҳуда нагир. Охир агар дигар кас мепурсам. Не, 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 магар ин хел мешавад? Ман шуморо то масҷид гузоштам. Эй, дор бошад, ана рафтем. Домло, яъне ки шумо дар ҳақиқат имом ҳастед. Эй, дӯсти азиз, чанд бор гӯям, ман имом ҳастам. Домло, шумо дар ҳақиқат имом ҳастед. Ё Худо, тавба. О, магар имоми сохта ҳам мешавад? Рафтем, вақт кам монд. Чиро дар назар доред? Ба намоз дер мондем. Ҳеҷ набошад баромади ҷамоатро дарёб кунем. Бо онҳо шинос шавем. Биёед. Рафтем. Меравем. Меравему фақат шумо намерасидед дар ин ҷо. Ҳамисо? И хел рост меравем. Каме дур будаст, а? Чӣ шуд, домод? Ё ин ки боз ягон амалиёти нави ҷиноятӣ баромад чӣ? Не, ҷаноб. Чаро ин хел гуфтед? Надонам. Як хел ҷунбида, гӯё аз қафои калтакелас мепарид. Ҳолон ки ӯ вафот кард. Чӣ алоқа дорад, ҷаноб? Ба худо намедонам, акнун он калтакелас агар аз қабраш хеста наояд, ту аз ин ҷо ба он ҷо рафта наметавонӣ. Агар хоҳӣ, туро ба он ҷо равон мекунам. Ба ман кай набера таваллуд мекунед? Бобоҷон, моро дар хиҷолат мондед. Ягон ҷои шармаш нест. Охир ман худӣ ҳастам. Чӣ қадар шуд? Дар ин хона бесадои кӯдак бисёр ғамгинам. Пеш аз мурданам ба ман ин хурсандиро ҳадя мекунед? Худо нишон надиҳад, ҷаноб. Омин, хайр, дигар ғамгин намешавам. Зуҳро маро рад накарда оиладор мешавад. Шумо бошед, ақаллан ҳамин хабари хушро дид, а? Ҳа. Як хонамон бо садои тифл ҳавои дигар гирад, мегӯям. О! Чаро истодем? Ба худо домла, ман омехта кардам. Ин тараф буд ё он тараф буд, фаромӯш кардам. Майлаш бародар, ту намедонистаӣ. Аз дигар кас мепурсам. Не, не, не домла, ман шуморо мебарам, дар ин ҳавои боронӣ тар нашавем. Ба роҳи кӯтоҳ равем, мегӯям. Ин тараф буд. Аз ман мепурсед? Напурсам. Агар ман масҷидро медонистам, аз ту магар мепурсидам. Аз барои нодонистанам аз ту пурсидам, бародар. Майлаш, майлаш домла, ғазабнок нашавед. Маълум мешавад, ки ин хел саволҳо ба шумо маъқул нест. Пас ман ҳам дигар намепурсам. Биёед ба он тараф. Унал, чӣ мушкилӣ дорӣ? Азизам, ягон мушкиле надорам. Танҳо барои дар бораи кӯдак гап задани бобоят каме нороҳат шудам. Кани як ба чашмонам нигар. Ту аз ман чизеро пинҳон дорӣ? Ту чӣ дард дорӣ? Не, азизам, ман як дард дорам. Меъдам дард мекунад. Меъда дард дорад? Бале, дард дорад. Мегузарад гуфтам, аммо ҳеҷ нагузашт. Ягон чизи хурда таъсир карда бошад? Бале, шуда метавонад. Илова бар ин гапҳои бобоят ҳам таъсир кард. Ҳам мегӯӣ, ки меъдаам дард дорад, ҳам бо бобоям сару кор дорӣ. Намефаҳмам. Чӣ хел сару кор, ҳале? Чӣ хел сару кор? Бин, дар ҳақиқат тоқат мекунам гуфтам, аммо тоқат накардам. Ман ба як дорухона рафта дору гирам, зуд меоям, майла? Сафсата нагӯ. Ташхис накарда чаро дору мегирӣ? Дору барои меъда, барои меъда, тетрациклин. Ман ягон дорухона рафта зуд меоям. Меоям, хавотир нашав. Меоям, меоям. Меоям. Тетрациклин. Ин дарди меъда набуду, хайр мебинем. Чӣ мешавад дар охир? Ин хел намешавад. Дар таги борон мондем. Не, домла. Ба фикрам ту роҳи масҷидро намедонӣ. Ист, ист, аз инҳо мепурсам. Не, домла, напурсед. Напурсед, ки ба саратон дард мешавад. Чӣ дард мешавад? Танҳо роҳи масҷидро мепурсам. Шумо намикро намешиносед? Намик? Намикаш ки? Намики девона. Не, не, домло, маълум накарда нигаред. Дар тарафи рост буда? Намики девона шавҳари ин духтар аст. Шумо ҳоло суроға мепурсед, аммо ӯ намефаҳмад. Аз ягон ҷо баромада меояд ва ба сарамон дард мешавад. Эй, ту чӣ хел одами аҷоиб будаи, бародарам. Ман имом ҳастам, солам ба ҷой расидааст. Охир танҳо роҳи масҷидро мепурсам. О, чаро ба сарамон дард шавад? Домло, яъне шумо одам ҳастед, одам ҳастед. Ӯ одам нест. Мақсадам ин буд. Охир чаро масҷидро мепурсед? Ман шуморо мебарам. Охир бурда наметавонӣ ку? Ҳал мекунам, домло. Хоҳиш мекунам, ба ман бовар кунед. Марҳамат. Ё худо, ман ёрӣ бидеҳ. Алло, Левент, аз қафои калта келас ҳастӣ, а? Чӣ хел аз қафои ӯ нестӣ? Ман ҳозир меоям. Бало болои бало меояд. Устод, вақте ки рӯзадор бошӣ, ба даруни дарё дарои рӯзаат мешиканад магар? Ту намерасиди, ҷирӣ. Магар ин хел саволҳо ҳам мешаванд? Дар вақти зимистон магар ба дарё медароӣ? Дӯсти азизам, агар аз даҳону биният ҳангоми рӯзадор буданат об надарояд, ба дарё даромада метавонӣ. Аммо дар вақти оббозӣ даромаданаш мумкин. Эҳтиёт кардан лозим. Акнун фаҳмиди, ҳиҷрӣ? Фаҳмидам, худо аз шумо розӣ бошад. Аз ту ҳам, писарам, худо розӣ бошад. Ман ҳам як чиз пурсам. Аз ман? Бале. Аз ӯ напурсед, аз ман пурсед. Ман ба ӯ мерасонам. Аз худаш мепурсам. Агар аз худаш пурсед, худашро гум карданаш мумкин. Марҳамат, бипурсед. Масҷид дар куҷост? Кадом масҷидро дар назар доред? Масҷиди маҳалларо мепурсам. Ҳамин масҷиди маҳаллаи худамон? Бале. Худашро гум кард. Ман шуморо гуфта будам, ки худашро гум мекунад. Ин хел ногаҳонӣ савол аз ӯ пурсӣ, худашро гум мекунад, чунки умуман дар ин ҷо фақат ӯ савол мепурсад. Ҳиҷрӣ ҷон, ту рав, ман амакатро ба масҷид мебарам. Устоди намак кист? Ҳиҷрӣ, ҳозир вақти савол додан нест. Дар асл бо саволҳоят маро парешон кардӣ. Не, устод, мақсадам ин нест. Дар назди шумо масҷиди маҳалламонро пурсид, барои ҳамин. Ҳиҷрӣ, ту ҳозир рав, баъдтар ман ба ту мефаҳмонам. Майлаш, амакҷон, хайр. Хуб, майлаш. Дар ҳақиқат худашро гум кард. Ассалому алайкум домулло. Алайкум ассалом. Ё Худо, ҳоло масҷид нарафтам, ҷамоат маро интизор будааст. Дар як нигоҳ домулло буданамро фаҳмидам. Ба худо домулло, чӣ гӯям, дар рӯятон нур намоён аст. Ба ҳар ҳол аз ин хотир шахсе ки зебост зебо мебинад. Ин зебогии қалби туст, писарам. Рафтем, хайр, хунук хӯрдем. Меравем, меравем домулло. Хунука. Агар Левент инҷо бошад, пас Унал ҳам дар наздикиҳост. Калтакела зуд ягон кор карданат дар кор. Роҳ гардед, роҳ гардед. Инро бина, ин чӣ кор мекунад? Чун ин ба инҷо омадааст, комиссар Унал ҳам каме пас меояд. Дӯсти мо чӣ кор карда истодааст? Ва сардор, рафиқ сардор, ченҷи аст? Дар инҷо чӣ мекобед, сардорам? Э, гум шав аз инҷа. Чанд маротиба ба ту гуфтам, ман сардор нестам. Чаро маро сардор мегӯӣ? Хар чӣ гӯям, оғои полис гӯям, мисли американсҳо мешавад, тақлид мешавад. Сардорам гуфтан гапи маҳаллии худамон аст. Э дӯстам, ба ман ҳеҷ чиз нагӯ. Айни ҳол ман машғул ҳастам, монанди ту бекор нестам. Ман дар иҷрои вазифаам. Рав инҷа. Чӣ кор кардӣ инҷа? Вазифа. Дар иҷрои вазифаам мегӯям. Агар ту тоҷикиро намефаҳмӣ, пингвинги чӣ ту? Ва ту аввал хита дар оина нигоҳ кун. Барои ин сангопарак бо мо пингвин шидем, а? Ба худо сарат ранги куни атёрка. Хита як бор нигоҳ ки дар оина. Як коргари калони давлат хама будонам ки ту ягон кӯдаки, ягон беақлӣ. Находам хи гап занӣ. Дуздо дар шаҳр мегарданд, милисо дар кӯчаҳои танг. Як дақиқа, як дақиқа. Ту чӣ гуфтӣ? Кӯча. Не, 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 пеш аз ин. Атёрка. Не, дар байни ин ду калима як чизи дигар гуфтӣ. Дуздо. Ҳа, дуздӣ шуд, дуздӣ шуд. Дар куҷо, чӣ хел, кай, инро фаҳмон? Не, ягон дуздӣ нашуда. Шавкат, дуздӣ шуд ё нашуд мегӯям? Ман якҷо дорам. Ман ба тура малисам дар инҷа. Рафте. Чӣ рафт, сардорам? Э, биёмон аз пушти ту. Маро ба гап гирифтӣ, онҳо гурехтанд. Шумо чиро дар назар доред? Э, ту дигар кор надорӣ, бояд ба ту ҳамашро шарҳ диҳам, а? Рав аз инҷо, гум шав. Майлаш, ту биши ҳамҷо тих кун, ман рафтам. Ин дафъа сардорам моро аниқ мекушад. Ана омадем, ана омадем. Ҳеҷ ки расем. Ои масҷид дар куҷост? Бародар, Ҳа, чо кести? Чӣ кор мекардем, Шавкат? Роҳ гашт. Идед ки ай? Имоми масҷид аст. Ай кадом масҷид? Чӣ хел кадом масҷид? Масҷиди худам. Ҳамин масҷиди ту? Вазифата мегирад. Шавкат, Ба худо рост гуфтисти. э, хомӯш шав. Э бародар, суҳбатро як тараф гузоред. Суҳбатро бас кунед ҳарчи зудтар. Ё ин ки ман худам рафта меёбам. Домулло, фақат сарзаниш, сарзаниш охири хел намешавад. Лутфан хел накунед. Мегӯям ки ҳурмат кунем, аммо нашуда Хел истодааст. ҳурмат, сара вайрон кардӣ. Тоб дода, тоб дода буд ба инҷо овардӣ. Охир домулло, ман шуморо намебарам, намегӯям ку, лекин шумо ҳеҷ маро гӯш намекунед. Дар кӯчаи поён полисҳо буданд. Дар кӯчаи боло бошад, роҳсозон роҳро таъмир доштанд. Гуфтанд ки шуморо бо роҳи кӯтоҳ барам. Ин тавр бошад, худатон равед. Ман чӣ хел равам, ҳа? Эй, ту маро ба куҷо овардӣ? Ин куҷост, ай писарам? Домулло, охир ин хел намешавад. Дар ҳақиқат намешавад. Шуморо мебарам гуфтам, мебарам. Агар шумо рафтан нахоҳед, ошкоро гӯед, баҳона накунед. Сафсата нагӯй, сафсата нагӯй, писарам. Сафсата гӯй, бас. Лутфан, ман худам меёбам. Бас, акнун безор шудам охир. Э, ман худам Як меёбам, дақиқа, худам. домулло. Диққат кунед, домулло, оҳиста, домулло. Шавкат, домуллоро мошин зад. Э бародар, инро мошини мурдакашак зад ку. Э бародар, биё бигрезем. Э, ба гапҳоят диққат деҳ. Худо надидам. Э бародар, ту чӣ кор кардӣ? Пешатро нигоҳ кунӣ намешавад. Нест, нест, нест. Э, гӯё ин одам ба таги замин даромада рафта бошад. Ман акнун ба сардорам чӣ мегӯям, а? Уф. Лабай, шеф. Аз қафои калтакелас ҳастӣ, а? Сардорам, ман рости гап аз қафои калтакелас нестам. Чӣ хел аз қафои ӯ нестӣ? Сардорам, ба фикрам ман роҳи калтакеласро гум кардам. Чӣ? Эй, кори кардашо бин, беақли девона. Ҳаминам ҳол шуд мешавкат. Ба мошини мурдакашак савор шудем. Ҳамача барои дар ин мошин шиштан одамо ҷоншонро фидо мекунанд. Монанди девонаҳо гап назан, ҳозир як мезанамат дар бари домулло хоб меравӣ. Шӯхӣ кардам. Бебаша, шӯхӣ кардам. Қатъан на шӯхӣ карда мешавад, на серьёзный гап зада мешавад. Гузарондаи вақтҳои охир. Шавкат, магар ҳоло ҷои шӯхӣ кардани аст, бародар? Охир ман худамро гунаҳкор ҳис карда истодам аз пушти ин одам. Бародар, ту чаро аз пушти ҳама худатро гунаҳгор меҳисобӣ? Ихе худатро чӣ кор мекунӣ? Аз ин тарафи роҳ ба он тарафи роҳ гузаштанро наомӯхта бошад, домулои калон айби ту мемурад, чапу ростша нигоҳ кунад. Ҳамин беақл бо худша домуло мегӯяд. Хомӯш шав. Ин домуло роҳи масҷидро меҷӯст. Ман ӯро бо дигар роҳ бурдам, албатта айби ман аст. Муҳтарам ҷамоат, сафҳоро рост кунед, ки шайтон дар байнамон надарояд. Муҳтарам ҷамоат, хотиррасон мекунам, ки барои пурра сохтани манораи масҷид дар ҳавлии масҷид қуттии хайрия гузоштед. Хайрияҳоятонро ба он ҷо гузоред. Мусулмонони муҳтарам, саф кашед, намозро оғоз мекунем. Тамом домулло, сарш ки саф кашидем. Домулло, домулло, маро мешунавед? Бародар, маҷбурш накун, бин ҳолаш хуб аст. Шукри худо ки ба гап даромад. Агар мемурд чӣ мешид? Ягон зарари сахт мебинад, Шавкат. Одам сарашро бисёр сахт зад. Не, бародар, чӣ зарари сахт? Бисёр. Иншоалло мулло мардум дер мемурад. Иншоалло. Оҷилан як касро овардем. Бародар, шумо хато кардед, ӯро ба қабристон баред. Ӯ бемор аст ама. Бемор аст чӣ хел? Эй, мурдакашак ҷӯшид. Бародар, зуд бошед, нигоҳ карда наистед, охир ягон занбар биёред. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Тавба, аз пушти ман шуд. Агар ман намебудам, ҳоло ин одам бо ҷамоаташ намоз мехонд. Бахшиш, лабай. Салом, салом. Бале, ҳоло ҳам дар ватанам ҳастам. Бале, аҳволат хуб аст? Ту чиё мегӯӣ? Дар ватанат ҳастӣ, мо магар дар ғарибем? Рост мегӯӣ, дӯстам. Дӯстам пӯстам гуфтанро як су гузор. Ба ман гӯй, ки ту пулро тайёр кардӣ ё не? Бале, бале, корашонро ҳал кардам. Эй кӯдак, мегирам монам, бозӣ накун, ки туро нобуд мекунам. Хавотир нашав. Чӣ хавотир шавам, чӣ хавотир шавам? Мурда мурда ҳал мекунӣ. Майлаш, хайр, то боздид, дӯстам, то боздид. Бай бай, то боздид. Сами, ман бо бонк гап задам. Хавотир нашав, дар давоми як-ду рӯз чӣ хеле ки гап задем, пул ба дастат мерасад. Бисёр миннатдорам. Аммо миннатдорӣ накун, хафа мешавӣ. Бисёр ёрдами калон мекунӣ. Агар ту намебудӣ, он молҳоро ба даст оварда наметавонистам. Ин хубиятро асло фаромӯш намекунам. Бубин, боз ҳамин хел карда истодаӣ. Домулло Зиё ягон гап намегӯяд, а? Не, чӣ алоқа дорад? Ӯ аз паша филм месозад ку, аз ҳамин сабаб гуфтам. Чӣ хел яъне? Яъне дигар хел фаҳмиданаш мумкин аст. Охир дар натиҷа як шахси диндор аст, аммо сахт туро рашк мекунад. Не, Зиёҷони ман бисёр шахси мефаҳмидагӣ аст, бисёр дурандеш аст. Ин хел домуллои масҷид. Ҳоло он ки ман ҳоло ҳам нафаҳмидам, ки чаро ба домуллои масҷид ту оиладор мешавӣ, аммо ба фикрам ин шахс туро бисёр дӯст медорад. Яъне ман барои ҳар дуятон шодам. Ҳамин хел? Аз куҷо фаҳмидӣ? Ба ту бисёр рашк мекунад. Шахсе ки дӯст медорад рашк мекунад. Ту ӯро рашк мекунӣ? Домулло Зиёро дӯст медорӣ? Гӯш кун, бисёр хуштолӣ ҳастӣ. Ту бо шахсе ки туро дӯст медорад оиладор мешавӣ, аммо ту мегӯӣ, ки ӯ дурандеш аст. Ба фикри ман каме кӯҳнапараст, рашкун аст. Эҳтиёт шав. Яъне барои ин мегӯям, дар байни мо ҳолати қарздорӣ аст, ки агар инро фаҳмад, ягон мушкиле мешавад. Барои ин мепурсам. Не, чаро мушкил шавад? Зиё ин хел кор намекунад. Каме роҳат кардам. Яъне агар дар байни мо ягон мушкилӣ шавад, аз ҳама зиёд ман ғамгин мешавам. Ту роҳат бош, Самиҷон, мушкиле нест. Мебинӣ, чӣ хел пичир пичир када гап мезананд, а? Хайр, чӣ кор аз дастам меояд? Рав, ба назди Сами рав, ӯро танҳо нагузор. Зуҳроро намебинӣ, чӣ хел кор мекунад? Модар, ба Зуҳро рашк кунам, а? Якчанд моҳ баъд оиладор мешавад. Гуфта намешавад, азизам. Мегӯянд, ку келин ба асп нишастааст ё насиб гуфтааст. Пагоҳ чӣ шуданашро кӣ медонад? Агар муносибати Зуҳрову Зиё вайрон шавад, Зуҳроро кӣ ором мекунад? Аз дарди ишқ қалби шикастаи Зуҳроро Самӣ магар танҳо мегузорад? Гӯш кун, ба ту мегӯям, муносибати Зуҳрову Зиё бо издивоҷ охир намеёбад. Чӣ хеле ки ногаҳонӣ оғоз ёфт, ҳамон хел ба охир мерасад. Инро фикр кун. Оғои доктор, аҳволи домло хуб аст? Шукри худо ки осеби вазмин надидааст. Як-ду рӯз дар ин ҷо барои эҳтиёт мехобонем ӯро. Фаҳмо, раҳмат. Саломат бошед домло, ба роҳат хоб равед. Иншоаллоҳ ҷамоат беимом намемонад. Бародар, биё барем. Рафтем. Рождаш нафурид. Амакам дар куҷост? Хуб, яъне амакатон хатарро пушти сар кардааст. Танҳо аз чӣ? Аз чӣ сотка дошта? Аз барои эҳтиёт як-ду рӯз хоб мекунанд ӯро. Шумо кӣ ҳастед? Ман аз кумитаи дин як дӯсти амакатон ҳастам. Майлаш, худо шифо диҳад. Чӣ хел гум мекунӣ калтакеласро? Чӣ хел гум мекунӣ? Сардорам, виҷдони инсоним гумш кардам. Як якбора нопадид шидам. Аҳмақ, ҳозир ман туро чунон гум мекунам, ки худат худатро намеёбӣ. Азизам, як дорухона даромада зуд меояд. Сардорам, ба хайр бошад. Барои чӣ дору мегирӣ? Сари туро мекафонам, барои ҳамин бин мегирам. Барои ту. Сағирай, сардор, бахшиш, сағирай. Дар ҳақиқат ҳамин хел буд? Қасам мехӯрам, ки монанди фаҳмондагиам буд. О, бай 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 бай, ширинии ман бисёр инро нағз мебинам. Бароятон як лаган ширинӣ фармоиш додам. Ман хӯрда наметавонам. Шумо хӯред, ба шумо иштиҳои том. Фикри хуб кардед, падарҷон, хеле шуд, ки нахӯрда будем. Ош шавад. Бисёр маъқул шуд. Зуҳроҷон, ту инро бихӯр. Табақи ман хурд аст. Маълум, ба наздики келин мешавӣ. Ба шаклат диққат додан лозим, ҳа? Ба ин зебогӣ қаймоқ бингарида. Дар хориҷа аз хӯрдани хӯрокҳои аврупоӣ маззаи инро фаромӯш кардам. Э, булбулро ба қафаси тиллоӣ гузоштанд. Боз ҳам ватанам гуфтааст, ҳамин хел не? Дар ҳақиқат ин хел. Вақте намеёбӣ, ки корҳоятро тамом кунӣ, муҳаббати ватан ҳеҷ ба охир намерасад. Хӯрокҳои инҷо басо дигаргун мебошанд. Мисолаш ширинӣ аз каду. Охир дар он ҷо инро ба кӣ фармоиш медиҳӣ? Ин хел нест, ҳамиҷон. Дар он ҷо ҳам каду ҳаст. Чунин шириниро дар он ҷо ҳам пухта мешавад. Касе ки хоҳад, пухта мехӯрад. Карда мешавад, карда мешавад, магар ин қадар болаззат мешавад? Мешавад, намешавад, мешавад, намешавад. Намешавад. Яъне обе ки дар он ҷо менӯшӣ, ягон мазза надорад. Боду ҳавои кишвар дигар аст, писарам. Вақте ки бори аввал рафтам, аз нафаскашӣ мушкиле кашидам. Ба духтур рафтам, ташхис кард, гуфт, ки ҷигарҳояш зарар надиданд. Аз сабаби боду ҳаво, яъне баданам дар он ҷо зистанро қабул дораду, аммо рӯҳам дар он ҷо зистанро қабул намекардааст. Ин бошад ба психологияи мушкилии нафаскашӣ сабаб мешудааст. Бале. Ин қадар аҷоиба? Психологияи инсон худаш аҷоиб, Мелисҷон, бисёр омехта яъне. Писарам, мудом ки ин қадар азоб кашидӣ, пештар меомадӣ охир. Амаки Акрам, сабр кардам. Барои кор, барои зиндагӣ, барои нон. Масалан, ҳозир ба кори наве таклиф шудам, аммо бо ақлам қабул дораму, аммо рӯҳам ҳеҷ ба он ҷо нарав мегӯяд. Пас ту ҳам қабул кун, писарам. Мудом ки саломатии рӯҳат вайрон мешавад, пеш аз ҳама саломатӣ бошад, а? Чӣ кор карданамро намедонам, амакҷон. Ман дар ин ҷо ба чӣ кор меоям? Э, бародар, ҳамин занакҳода бисёр ноз кардӣ. Ором шав, охи. Чӣ хел ором шавам, Шавкат? Ҳа? Чӣ хел ором шавам? Аз чор тараф мушкилӣ дорам. Хоҳарам дар ин ҷо дар пеши чашмам аст, лекин ба ӯ инро гуфта наметавонам. Ҳайрон мондам ба худо. Зуҳроро дӯст медорам. Рӯбарӯ шуда эй духтар, ман туро дӯст медорам гуфта наметавонам. Ҳамаи мушкилиҳо як тараф, боз ин домулло баромад. Ин одам бошад аз пушти ман дар беморхона хоб аст. Э, барои як мӯйсафед чӣ қазиқ мешавӣ? Одам ҳамин зиндагӣ мекунад, бас шай. Бубин, хоҳарат дар чӣ қадар масофаи наздик аст. Шукр гӯӣ неъматат афзун шавад, гар нагӯӣ хоҳарат боз гум шавад. Ҳамин хел. Ба фикри ман ту янгаи Зуҳроро сарҳӯй намон. Ҳамин Самӣ аст ку, мисли камераҳои шаҳри бехатар фақат тарафи Зуҳро нигоҳ мекунад беҳаё. Шавкат, ман туро чаро дар назди Зуҳро ронан нагузоштам? Барои ӯро посонӣ кардан, а? Оғои Калтакелас, аз шумо узр мепурсам. О, ман рӯзи дар рӯз хати ту ҳастам ку. Дар як рӯз дар ду ҷо будан. Рафтам, Шавкат. Ҳа, боз куҷо? Ин Самӣ бисёр хатарнок аст, ҳушёр шудан лозим. Ба хона рафта каме дар он ҷо гардем. Мегӯӣ битарсонемш? Айна. Бача, оста охи қанда ғалтонди ӯ болай. Инҳоро як тараф гузор. Акай Аҳмад, зинда бошӣ. Майли, брат. Сардорам, ана хоҳари Калтакеласи машҳур, тақрибан 20-25 сола, духтури кӯдакона, вале шу накарда. Хайрият ки гуфтӣ, намедонистам. Медонам, медонам. Дар назди ӯ гап мезанам, даҳонатро накушой. Салому алайкум. Хуш омадед, домодҷон. Хуш бошед. Хуш омадед. Хуш омадӣ, азизам, биё. Хуш бошед, ҷонам. Хуш омадед, домулло Зиё. Хуш бошед. Самиҷон, Зуҳро бояд бо шавҳаршавандааш бошад. Шумо бо Мелис ба берун баромада як сайру гашт кунед. Мешавад, каме пас мебароем. Бубахшед. Лаба, Селинҷон. Зуҳроҷон, тамоми ҳисобҳо боз омӯхта шуданд. Ду муштарӣ чек хостам, бояд ба онҳо диҳам, аммо ҷустуҷӯ дорам, аз ҳеҷ куҷо намеёбам. Майлаш ҷонам, ором шав, ман ҳозир меоям. Чӣ шудааст? Дар корхона боз тамоми ҳисоботҳо омехта шудааст. Ба зами ин ду чеки дигар гум. Намедонам, ягон менеҷери хуб пайдо накардам. Хайр, чӣ мешавад акнун? Селин бисёр асабӣ шудааст. Дар корхона худаш танҳо, рафта ба ӯ ёрдам диҳам. Домулло Зиё ҳам бо ту равад. Танҳо нарав, чунки хавотир мешавам. Домулло, як ҷоя равед. Албатта, ҷаноб, мушкиле нест. Пас мо мебароем. Ман ҳам бо шумо меравам. Яке шумо аз он ҷо ба ягон ҷои дигар меравед? Бисёр хуб мешавад. Шояд як ҷоя дар бораи кор ҳам суҳбат мекунед. Кор? Бале, ту магар нагуфтӣ ки ба хориҷа рафтан намехоҳам? Бин, ҳамаш хуб мешавад. Корҳоят оҳиста оҳиста барор мегиранд. Чӣ хел кор, бобоҷон? Ман нафаҳмидам. Каме пеш ту нагуфтӣ ки ёрдамчии ӯҳдабарон наёфтем? Магар аз Самӣ дида ягон каси боварнокро меёбӣ? Бин, одамӣ мехостагият дар рӯбарӯяд. Ширкатро ба ин кас, инро ба ширкат супор, то ки ширкатро ба ҳаво барад. Ростӣ ман намедонистам. Ҳоло дар ин ҷо монданамро қарор надодаам, аммо не, Самиҷон, не, Самиҷон, ин фикри олиҷаноб аст. Зуд инро қабул кун. Бале, Амакҷон. Сами, чаро мо инро пештар фикр накардем охир? Бисёр олиҷаноб мешавад. Худо шигад, инро бин, монанди кана ба ҳама мечаспад. Ягон кор кардан лозим. Дар ҳама вақти рӯз дар бараки Зуҳро мешавам. Ҳангоми саратро ба ҳар тараф гардондан, аввал Зуҳроро, баъд маро мебинӣ. Намешавад, имкон надорад. Зуҳроро бо шахсе мисли ту фиребгар дар як корхона танҳо гузошта аз рашки зиёда бекафи, домулло. Хайр, рафтем набошад. Ман ҳам меоям. Яъне аввал ба офис медароям, баъд ба ягон ҷои дигар меравем. Майлаш? Мешавад. Тайёр шавед, меравем. Ман омода ҳастам. Ман тайёр шуда меоям. Ту чӣ дарде дорӣ, медонам, аммо чӣ? Меёбам, ту хавотир нашав. Зуҳро туро не, зоғи сиёҳро дӯст медорад, аммо чаро бо ту оиладор мешавад? Охир ман фаҳмида будам, ку Зуҳро туро дӯст намедорад. Дар ту чизе пинҳон аст, домулло. Зиё наёфтам, аммо хавотир нашав, меёбам. Модар, чӣ кор мекунед? Акнун шумо либосамро интихоб мекунед? Бале, яъне то вақте ки ин хел зебо намепӯшӣ, ман интихоб намекунам. Яъне ман намефаҳмам, ин қадар либосҳои қиматро ту чӣ тавр интихоб мекунӣ? Ҳа, албатта, ин ҳам қобилият аст. Ай модар, шумо чӣ кор карда истодаед? Вақти маро мегиред. Охир онҳо маро дар берун мунтазиранд. Чӣ хел вақти туро гирифта истодам? Ман барои хубии ту гуфта истодам. Бин, ҳоло ҳам диққати Самиро ба худ ҷалб карда натавонистӣ. Аз Зуҳро канда намешавад. Чӣ кор кунам, модар? Сами маро нигоҳ кунад гуфта ҷудояшон кунам. Ту ҷодуяш мекунӣ бо нигоҳҳоят, аммо бо нигоҳҳои холӣ не. Яъне силоҳи муҳими зан як нигоҳи ӯст. Як нигоҳ мекунӣ, ба даст меорӣ. Бо як нигоҳат ҳам даъват мекунӣ ва ҳам ба худ ӯро мегирӣ. Боз нашавад ки сустӣ кунӣ. Дар вақтҳои танҳоӣ монда рафторҳои духтари шармгинатро аз даст надеҳ. Каме ноз кун, каме шармгин шав. Модар, аз Самии 40сола шарм кунам? Шарм накунӣ, туро духтари айшпараст фикр мекунам. Яъне зан гуфта онеро мегӯянд, ки мардро ба ҳиссиёт меорад. Модар, ин чизҳои кӯҳна гузаштанд. Ай, гузаштан мегӯяд, кӯҳна будааст. Гӯш кун, чӣ мегӯяд. Зан бояд монанди об шавад. Не ба нӯшидан, не ба нанӯшидан дил қарор гирад. Фикр кун, фикр кун, кани фикр кун. Не ба нӯшидан, не ба нанӯшидан. Ин чӣ маъно дорад, а? Хонум Зуҳро, маро хато нафаҳмед. Яъне ин Сами дар хона бо шумо ва ҳам дар кор бо шумо якҷо. Яъне 7 рӯз 24 соат дар бари шумо мешавад. Ман нафаҳмидам. Домулло, ба фикрам ман худамро ба шумо фаҳмонда натавониста истодам. Чанд бор гуфтам, ки байни ману Сами ягон чиз нест. Мо ба ҳамдигар бо чашми бад нигоҳ намекунем. Барои шуморо қонеъ кардан чӣ кор кунам, ки мефаҳмед? Бо овози баланд фарёд занам, дод занам, бовар мекунед? Ба худо, хонум Зуҳро, то вақте ки ин Сами дар бари шумо мегардад. Домулло, як чиз пурсам мумкин аст? Шумо ба ман рашк мекунед? Рашк кардан? Чӣ хел рашк, хонум Зуҳро? Ин хел гап нест. Чанд бор инро ба шумо гуфтам. Ман дар маҳалла домулло ҳастам. Яъне намехоҳам, ки инсонҳо аз қафои ман ханданд. Дарди ман ин аст. Э, бас, охир, бас. Ман ҳам ҳамин қадар сабр мекунам. Домулло бошӣ, домуллогиятро кун. Хайр, фаҳмидем, ки домуллои ҷамоат будаӣ. Баъд чӣ? Ба сарамон бало шудӣ. Ин худаш чӣ гап аст? Ту чӣ хел домулло ҳастӣ? Дар ҳаётам ман ин хел домуллои раққосро надида будам. Ту ягон ҳилае дорӣ? Хонум Зуҳро, лутфан. Хонум Зуҳро, лутфан. Ман ҳамин хел кардам. Ман ҳамин хел кардам. Бале, ҳамин хел кардӣ, азизам. Хонум Зуҳро, лутфан, бас, охир. Сабри ман ҳам то ҷое будагист. Як хубӣ кардӣ, ба сарамон баромадӣ. Хубие кардаатро ҳам, худатро ҳам. Одам шав, фаҳмидӣ? Мегӯям, одам шав, Зиё. Майлаш. Манаш, домулло. То ин дам каме беаҳамият будам, аммо мин баъд эҳтиёт мешавам. Лекин аз ин пас дар ин бора дигар гап намезанем, майлаш? Ташаккур. Мумкин тахмин кардед, ки омадаем то ин ки дар бораи акатон гап занем. Шумо акамро ёфтед? Мутаассифам, шуморо беҳуда хавотир кардем, аммо ӯро меёбем. Зиғ нашавед. Худоё, илтиҷо мекунам, хоҳиш мекунам, илтиҷо мекунам, ӯро ёбед. Меёбем, хавотир нашавед. Гӯш кунед, хонум Бетул, Дар ин хел ҳолатҳо ҳангоми тарафҳо якдигарро ҷустуҷӯ кардан ё монанди шумо ба воситаи полис ҷустуҷӯ мекунанд ва ё аз гирду атроф пурсупос карда ҷустуҷӯ мекунанд. Агар шуморо ёбад мутлақо, аммо ҳатман пеш аз ҳама ба мо омада хабар диҳед. Дигар ҳеҷ чиз намехоҳам. Дар ин дунё танҳо орзу ёфтани ӯро дорам. Албатта хабар медиҳам. Мо вақти шуморо нагирифта иҷозат мепурсем. Барои омаданатон раҳмат. Саломат бошед. Хоҳиш мекунем. Ҳоло ҳам намедонад ки ӯ кист. Калта Келас худашро шинос накардааст. Гӯш кун, ту ҳам дар бораи Калта Келас ва ҳам Зоғи Сиёҳ сафсата нагӯй. Бояд шиносномаашро махфӣ нигоҳ дорем. Ҷавоб деҳ, гунд. Сардарам гуфта ки даҳонамро накушам. Ба куҷом гап бизанам ака? Ту медонӣ, ту одами намунавӣ будаӣ. Дар ин дунё монанди ту ҳеҷ кас нест. Дуюмашро надидам, агар бинам сарамро мебурам. Сардарам ташаккури зиёд. Дастатро гир. Ман яктоям, ман яктоям. Зуҳроҷон, пештар ҳам гуфта будам, боз мегӯям ки корхонаи меъморӣ танҳо ва танҳо ин қадар зебо мешавад. Яъне дар ҳақиқат бисёр ҷолиб аст. Ташаккури зиёд, Самиҷон, аммо инро бо Селин якҷо оро додем. Селин, туро табрик накардам гуфта боз хафа нашавӣ? Чаро хафа шавам охир? Яъне қисми зиёди ороиш ба ман тааллуқ дошт. Аз ту, Самиҷон, ҳама табрикотро қабул дорам. Не, ба худо ғамгинам, Зуҳроҷон. Ҳангоми дар мактаб буданамон ҳама чиро аз ман рӯбардур мекардӣ. Туҳмати тайёр. Ба ороишҳои кардаи ман номатро навишта ба муаллим намедодӣ магар? Духтарон, аз пушти ман шуда ҷанг накунед. Инро бин, чӣ хел ҳилла карда истодааст. Ин девонаро ҳар кораш ҳилла аст, аммо ман дар мезанам. Сами, азизам. Духтарони зеборо бингарида. Ту хуб ҳастӣ? Омаданатро аз Зуҳро фаҳмида зуд ба зиёратат омадан хостем. Оҳ, чӣ хел шуморо ёд кардам. Бисёр ҳам зебо шудаед. Аҳ, чашм нарасад. Ташаккур, азиз. Ту ҳам ҳеҷ тағйир наёфтаӣ. Боз ҳам зеботар шудаӣ, ҳа? Боз ҳам хатарноктар шудааст, а? Духтаро, маро ин қадар таъриф накунед, аз хударамам боз. Не, дӯстам, не, миҷозам қабул намекунад. Ман ба ин ҳариф ҳуҷум мекунам. Зуҳро, ту магар фотиҳа шудаӣ чӣ? Кай шудӣ? Бисёр ногаҳоне шуд, хафа нашавед, шуморо даъват карда натавонистам. Боварам намеояд. Чӣ шуд, дидис? Охир бисёр хурсанд шудам. Яъне аз вақти мактаби шумо ба якдигар бисёр мезебидед. Табрик мекунам. Сами, Зуҳро, ба шумо хушбахтӣ хоҳонам. Чӣ шуда истодааст? Мутаассифона, духтарҳо, ман каме дер мондам. Зуҳроро дигар кас соҳиб шуд. Нафаҳмидам. Чӣ хел дер мондӣ? Шӯхӣ мекунӣ? Вай кист? Домулло Зиё. Домулло Зиё? Ӯ кӣ будааст? Домулло Зиё. Шинос шавед, фотиҳашудаи Зуҳро. Айни ҳол дар масҷиди маҳаллаамон домулло мебошад. Чӣ хел охир? Ай бас, охир Сами, ин хел шӯхӣ накун. Шӯхӣ намекунам. Чӣ хел яъне? Ин хел намешавад. Шӯхӣ нест? Чӣ шуд, маъқул нашудам, аҷинаҳо? Инҳо ҳам маъқул нашуданд ба ман. Инҳо аз зоти Сами мебошанд. Бо шумо ҳам вомехӯрем, ба навбат истед шумо. Ба худо аҷоибанд, духтарҳо. Зуҳрои мо қарор додааст ки бо домлои масҷид оиладор мешудааст. Ба худо ин қувваи ишқ аст. Хайр набошад, Сами аз мо аст. Боз бахилӣ накунӣ, Зуҳроҷон. Ба хайр аст, домулло. Зуҳроҷон, худо ба муродат расонад. Домулло, барои табрик кардан иҷозат ҳаст? Ин қадар ҳам не. Барои ин магар аз ӯ иҷозат мепурсӣ? Не, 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 иҷозат гир. Боз дуояш туро нагирад. Ман хеле оғӯш гирам, дуояш мегирифта бошад. Дуои ман одамро он хел не, ин хел мегирад. Сара вайрон карди, кӯдак. Домулло, чӣ кор мекунед? Домулло, чӣ кор кардед? Ба ту чӣ? Гап назан, Зуҳро. Чӣ кор кардам, домулло? Ё Худоё, ту дар назди ин ду аҷина ҳатто маро пуштибонӣ накардӣ, боз гап мезанӣ. Аз ин пас дар фотиҳаи ман нестӣ. Дидам, чӣ хел одам будаӣ. Домулло, ин хел накунед, маро танҳо нагузоред. Илтиҷо мекунам, маро танҳо нагузоред. Хандед, хандед. Чӣ хеле гуфтан, охири хандагирӣ аст. Самиҷон, каме нороҳат шудам. Ба берун мебароем, а? Ба Худо, сардор иҷозат диҳад, баромада сайру гашт мекунем, азизам. Чӣ хел сардор? Ту намедонӣ? Ман дар ин ҷо кор мекунам. Зуҳро сардори ман аст. Бисёр маҷбур кард, ман бошам қабул кардам. Охир ин хел сардори зеборо дар куҷо меёбӣ, а? Агар ӯ иҷозат надиҳад, ба ягон ҷо рафта наметавонӣ. Сафсата нагӯй, Самӣ. Пагоҳ корро оғоз мекунӣ. Чӣ коре мехоҳед, ҳоло кардан гиред. Мелисҷон, ба куҷо меравӣ? Сарам каме дард дорад, ба хона равам, майлаш? Зуҳро, ин кор чӣ хел шуд? Ё ки ту худро ба ӯ бахшидӣ, чӣ? Лекин бисёр шахси зебо будааст. Эҳтиёт кун, боз аз дастат нагирад. Биёр аз зоғи сиёҳ ягон хабар ҳаст? Не, сардор, Зуҳроро таъқиб кардам, ӯро надидам. Ин воҳимакунира бина, ӯро надидам. Аз Чингизи ахмақаш халос шудам, ҳоло бошад инаш баромад. Охир хонум Зуҳро бояд дар роҳаш рост равад. Ин хел намешавад. Фотиҳа шудаи домулло Зиё аст. Бояд ин хел ҳаракат кунад. Охир шарм мекунам, эй бародар, шарм мекунам. 24 соат аз таъқиб кунондани фотиҳа шудаи домуллои бузург шарм мекунам. Охир шарм. Аммо медонам, инҳо ҳамаш аз пушти он зоги сиёҳ аст. Шумо бояд бидонед, ки домулло Зиё ба ман чӣ қадар одами қадрдон аст. Касе ба ӯ ҳила мекунад, ба ман ҳила кардааст. Ҳамин хел не, Намик? Бале, ака, рост мегӯӣ. Э, бало занад туро домулло Зиё, бо воҳимаҳояш ӯро авлиё мекунад. Охир авлиё Зиёро бояд зиёрат намоем. О, чӣ қадар шуд, ки зиёрат накардаем. Айб шуд. Шояд дар мавзӯи фотиҳа шудааш ӯро ҳушдор мекунем, аммо чӣ хел карданамонро намедонам. Эҳтиёт кардан лозим, Намик. Намешавад, намешавад. Сами ба Зуҳро якҷоя кор мекунад. Агар эҳтимоли ба Зуҳро ошиқ шудани Сами набошад, Аня ба ӯ ошиқ мешавад. Ассалом, духтарам, ассалом. Дар тарафи мо субҳ шудааст, ту боши нав аз хобат мехезӣ. Охир барои корро қабул накардани Сами фишор меовардӣ. Бо Зуҳро кор кардан бисёр мушкил аст, мегуфтӣ. Ягон кор накардӣ, Мелис. Беҳуда аст, модар. Мо беҳуда кор карда истодаем, модар. Сами ба ман ягон ҳиссиёт надорад. Ӯ Зуҳроро ҳатто аз ҷонаш ҳам зиёдтар дӯст медорад. Чӣ кор кунем? Нишаста кай Зуҳро домулоро тарк карда ба Сами дил бастанашро нигарем, ҳа? Хез, афтатро ба тартиб дарор. Зуд Сами туро бо ин ҳол набинад. Хез. Модар, маро роҳат гузор. Сами ба ман ҳеҷ дил намебандад. Маро беҳуда умедвор накун. Мелис, Мелис, ҷонакам, ором шав. Ту каме ғазаб дорӣ, аз ҳамин сабаб ин хел мегӯӣ. Бигузор Сами бо Зуҳро кор кардан гирад. Ту қувватро аз даст надеҳ. Зуд имконро ба Зуҳро надеҳ. Охир чӣ фарқ дорад, Сами ӯро дӯст дорад? Яъне магар бо ӯ хонадор шавад бад аст? Модар, ин корро кардан наметавонам, намешавад. Бисёр монда шудам. Аз пушти Сами давидан бисёр монда шудам, бисёр монда шудам. Ноуҳдабаро, ноуҳдабарои беақл. Беақл, ту ҳамон қадар беақл ҳастӣ, ки мехоҳӣ Сами бо дигар кас хонадор шавад. Бас аст, хомӯшам. Бас аст. Ту аз оне ки ҳаётатро ба Зуҳро медиҳӣ безор нашудӣ, а? Тамоми ҳаётатро ба Зуҳро додӣ, ҳоло бошад Самиро ба Зуҳро медиҳӣ. Ба ту фарқе надорад. Боварам намеояд, охир боварам намеояд. Ягона духтар дорам, ӯ ҳам бошад ба ман небу ба падари тамбалаш рафтааст. Боварам намеояд. Эҳ, Зуҳро, ин чӣ коре кардаат буд? Пушти маро дар назди онҳо ҳеҷ нагирифта танҳо гузошт. О, салом алейкум, ҳоҷи Зиё. Салом. Биё дасти муборакатонро буса кунам. Ба худо намеарзаду, аммо хуб ҳастед, домуло? Хубам. Шумо чӣ хел, оғои Канъон? Ман хуб ҳастам. Шумо хуб наменамоед, домуло. Ягон кас ғам медиҳад, а? Не, не, ҷаноб, каме хастагӣ гӯя мешавад. Дигар хуб ҳастам. Чӣ? Ман, эй бародар, дар рӯи ин зоти муборак чӣ хел гӯям? Фотиҳа шудаи шумо бо зоғи сиёҳ мегардад, инро чӣ хел гӯям, а? Ҳа, домуло, барои салом додан омада будам. Дар ҳаққи мо дуо кунед, домуло. Эҳтиёҷ дорем, домуло. Мекунем, мекунем. Рафтем. Ин Канъони девона ҳатто маро аз Зуҳро бисёртар фикр мекунад. Худоё, тавба. Ё худо, чаро ин рафт? Мелис, бобоям дар куҷост, азизам? Бобоямро чаро мепурсӣ, а? Ту хуб ҳастӣ? Аз пушти ту шуда. Ту чӣ мегӯӣ? Нафаҳмидам. Барои бо дигарон хуб шудан намефаҳмӣ, Зуҳро. Мелис, ту медонӣ, ки имрӯз дар корхона чӣ рух дод? Ман бисёр монда шудам. Медонам. Ту ёрдамчӣ гирифтӣ ку? Дигар монда намешавӣ. Умедворам, аммо ин ҳаёт аст, мушкили зиёд дорад. Аз ҳама чӣ шикоят карда меистӣ. Ҳама чӣ аз они туст, аммо ту ҳеҷ шукргузор нестӣ. Чиҳо аз они ман будааст? Ин хона, ин ҳаёт, муҳаббати бобоям, ҳамаш аз они ту. Аммо басӣ намекунад, а, Зуҳро? Мелис, ту чӣ мегӯӣ? Чӣ сафсата гуфта истодаӣ? Ҳолон ки ман ҳеҷ чиз надорам. Не муҳаббати бобоям, не ҳурмати модарам. Баъди солҳои тӯлонӣ шахсе баромад, ки бо ман соз гирифт. Ту боши онро ҳам аз дасти ман гирифта истодаӣ. Мелис, сафсата нагӯй. Албатта, сафсата мегӯям. Мелис сафсата мегӯяд, чунки Мелис беақл аст. Кист ту, а? Ҳа? Барои ахмақ буданам ҳама чиро аз дастам мегиред, а? Мебахшӣ, во ман чиро аз дасти ту гирифта истодам? Самиро. Самиро? Бас нест? Мелис, чӣ гуфтанатро аҳамият бидеҳ, фаҳмидӣ? Аз ҳад гузаронда истодаӣ. Аз ҳад гузаронда истодам, а? Ту магар медонӣ, ки аз ҳад гузарондан чӣ маъно дорад? Ба наздикӣ бо домуло оиладор мешавӣ, аммо ҳуша дар дигар ҷо аст. Бечора домуло зиёд. Ин қадар бадахлоқ буданатро агар медонист. Мелис, ба ту гуфта истодам, аз ҳад нагузарон. Домуло зиёд, зоғи сиёҳ, Сами. Оҳ, чӣ зебо се одам дар як вақт. Агар падару модарат зинда мебуданд, ба ин ҳол намерасидӣ. Падару модарамро ба даҳон нагир. Ту кӣ ҳастӣ, ки ба духтари ман даст мебардорӣ, ҳа? Худатро кӣ фикр мекунӣ? Бигзор, модар. Ҳаёт ба сари вазиниро овардааст охир. Ман ба ту чӣ кардам, ки бо ман чунин рафтор мекунӣ, а? Чӣ гап аст? Чӣ ғавғо мебардоред? Боз ҷанг кардед, а? Чӣ шуд медонӣ? Зуҳро Мелисро бо шапалоқ зад. Зуҳро рост аст? Инҷо чӣ гап аст? Зуҳро, чаро гиря мекунӣ? Ӯ хуб аст, ӯ бисёр хуб аст, оғои Акрам. Духтари ман бад аст. Набераатон духтари маро бо шапалоқ зад. Охир ин чӣ аҳмақист, ин чӣ бадахлоқист? Духтарам рост аст? Гап зан, духтарам. Аслан гап зада наметавонад, бобоҷон. Ин набераи дӯстдори шумо, наберае ки ба наздикӣ бо домулло Зиё оиладор мешавад, домуллоро фиреб дода, хушу гӯшаш дар дигар ҷо аст. Ту чӣ гуфтанатро фикр карда истодаӣ, а? Бас аст, охир хомӯш шав. Чӣ кор мекунӣ? Боз мезанӣ, ҳа? Дам табики ҳайвон! Бас аст! Мелис, ту маро бисёр дар ҳайрат гузошта, ғамгин кардӣ. Зуд аз Зуҳро бахшиш бипурс. Боз ман аз Зуҳро узр пурсам? Ӯ ба сари ман даст бардошт, ӯ маро ба шаллоқ зад. Яъне ман гунаҳгорам? Барои чӣ ҳама вақт шумо ӯро пуштибонӣ мекунед? Ягон кас бо номуси набираи ман бозӣ карда наметавонад. Ту ҳам, ту ҳам. Магар набираи шуморо ягон кас шаллоқ зада метавонад? Ӯ набираи шумо аст, ман ҳам. Чаро ӯро пуштибонӣ мекунед? Чӣ ман набираи ӯгай ҳастам? Духтарамро ба чӣ ҳол овардеда? Дар ин солаш ӯро касали рӯҳӣ кардед. Ҳайф бар шумо. Бояд шапалоқ намезадӣ, Зуҳро. Ҳайф ба ту. Мелис, Мелис, даро кушо. Модар, маро роҳат гузор, рав аз инҷо. Мелис, ин хел накун, даро кушо, азизакам. Модар, рав аз инҷо, намехоҳам. Мелис, ту рав аз инҷо, ман бо ӯ суҳбат мекунам. Модар, бирав. Мелис, дарро кушо, дарро кушо. Мелис, кош ки чӣ хеле ки ба Зуҳро муҳаббат дорам, ба ту ва ҳале ин хел муҳаббат медоштам. Ту медонӣ, Зуҳро дар хурдсолӣ ятиму бепарастор монд. Ӯ ба муҳаббати ман бисёр эҳтиёҷ дошт. Худат фикр кун, модарат дар ҳар ҳолат дар барат аст. Падаре дорӣ ки туро аз ҷонашам бисёртар дӯст медорад. Аз сабабе ки ӯ муҳаббати падару модарро надид, ман ӯро хубтар нигоҳубин мекардам. Бояд ӯро пуштибонӣ мекардам. Мефаҳмӣ? Аз ҳамин сабаб, аз оне ки оилаамро дӯст надоштам, бо ӯ бисёртар сару кор гирифтам. Мелисам, ту ҳам ягона набираи ман ҳастӣ. Ту яктои ман ҳастӣ, ҷони ман. Бобоҷон. Ҷонам, ҷонам, ҷонам. Кани гиряро бас кун. Духтари калон шудаи монанди кӯдакон гиря мекунӣ. Туро ҳам хонадор кунам. Бобо. Бале, бисёр хуб мешад. Ҳар ду набираямро дар як рӯз бо либосҳои арӯсӣ дидам. Зуҳро бо домулло Зиё оиладор мешавад, а, бобоҷон? Албатта оиладор мешавад. Ман тӯи онҳоро надида, туро ҳам оиладор накарда, ба худо аз инҷо ба он ҷо намеравам. Барои Зуҳроҷон дар ин дунё ба ғайр аз домулло Зиё шахси мувофиқ нест. Ҷонакам, ҷонакам, ширинакам. Бобоҷон. Гиря накун, ҳеҷ намезебад. Ҳама вақт хандон бош, майлаш. Бобоҷон. Ман дар куҷоям? Ба ман чӣ шуд? Ба садама дучор шудед, ҳоло бошад дар беморхонаед. Чел садама? Чаро ман хабар надорам? Ман бояд равам. Ҷамоат маро интизор аст. Ҷаноб, бо ин ҳол рафта наметавонед. Ҷамоат маро интизор аст. Ҷаноб, рафта наметавонед. Ман ҳатман бояд равам. Ҷамоат маро интизор аст. Ҷамоат интизор аст. Эй Зуҳро, не қадрамон, не қиматам. Хоҳари азизам, марҳамат домулло. Салом хонумон, нишастан мумкин? Албатта, шинед. Марҳамат, шинед. Домулло, аҳволатон чӣ хел? Ташаккур хонумон, баро худат чӣ хел? Шукри худо, чӣ хеле ки дида истодаем. Домулло, нав чойдам карда менӯшед? Майлаш, биёред. Бетул, барои ту ҳам биёрам, агар заҳмат нашавад. Севилҷон, бо чой аз шириниҳоам биёр. Оҳ, чӣ хел меҳмондорӣ! Раҳмати калон. Хонум Бетул, дар ҳақиқат бисёр хуштолеъ мебошед. Чӣ донам, модаратон, холаи хандонатон, яъне дар дунё бо одамони дӯстдорамон будан бисёр хуш ҳастанд. Ман як ака дорам. Ака доред? Ман намедонистам. Дар ҳақиқат намедонистам. Акам, солҳост ӯро меҷӯям. Дар ҷустуҷӯи ӯ ҳастам. Чӣ гӯям? Умедворам, якдигарро меёбед. Иншалло. Севал, Севал, Севал. Каме баъд чоятонро меорам. Ту чӣ кор мекунӣ дар ин ҷо? Ман ба ту нагуфтам, ки маро нороҳат накун? Охир ту чаро гапамро намефаҳмӣ? Аммо ин хел наку, Севал, ин хел наку, Севал. Ман бисёр туро дӯст медорам. Ана ман барои ту тӯҳфа гирифтам. Чӣ хел тӯҳфа? Чӣ хел тӯҳфа? Сепчкаи тиллоӣ. Тӯҳфаат аз сарат монад. Ин хел намешавад, ин хел намешавад. Ман барои ту тӯҳфаи қиматбаҳо гирифтам, ки муносибатамон соз шавад. Ту тӯҳфаро гирифта дар замин партофтӣ. Ту ҳамсари ман ҳастӣ. Чӣ хел ҳамсар? Чӣ хел ҳамсар, ахмақ? Мо ҷудо шудем. Инро ба сари ғафлат ҷой кун. Ҷудо шудем. Ман туро ду талоқ кардам, ду талоқ кардам, фаҳмидӣ? Фаромӯш макун, як талоқи дигаш мондагиа. Ту ҳамсари ман ҳастӣ. Бикуши, дига талоқ намекунӣ, фаҳмидӣ? Ман вақти лақлақ карданро надорам. Чӣ гуфт? Лақлақ гуфт? Ман лақлақ мекардам? Худо туро Севалистон, касе бизана, худо бизанад. Дигар бо ман рӯбарӯ нашав. Масҷид, ҳазорон бор шукр, худоё, ёфтанаш осон будааст. Худо аз он марде ки ба ман роҳро нишон дод розӣ бошад. Марди фиребгар маро фиреб дод. Масҷид дар ин ҷо будааст.